Камоли Сиёҳ ва рафиқаш Аднани Ҷасурро ҷустуҷӯ кунед. Бо диққат бошед. Ба хонум Мелис ягон зарари хурде ҳам нарасад. Мелис, ӯ лоиқи ту нест. Лоиқи ту ин гули сурх аст. Хонум Олам, чӣ кор карда истодаӣ? Ҷаноби Мурод, бояд аввал худамон бовар кунем, ки зану шавҳар ҳастем. Ҷаноби Мурод, инҳо кистанд? Шумо ба қафо гузаред. Камоли Сиёҳ дар куҷо аст? Боз Камоли Сиёҳ? Намедонам, манам Камоли Сиёҳ. Биё. Туро дар он ҷо зиқ намекунанд, духтарам? Не, модарҷон, ман бисёр хубам он ҷо. Ай, як ҷанговари номеро гузошта бо ҳиҷрӣ зиндагӣ мекунӣ. Оҳ, модар, чӣ хел ҷанговар? Охир ман дигар номи ҷанговарро шунида намехоҳам. Ай, инҳо кӣ бошанд? Камоли Сиёҳ дар куҷо аст? Ай, шумо кӣ ҳастед? Камоли Сиёҳ дар куҷо аст? Гап зан. Ба ман гӯш кунед. Рафторатонро хуб кунед, ки ҷанговар домоди ман аст. Вазъиятатон бад мешавад. Бисёр гап назан, ба саволам ҷавоб деҳ. Камоли Сиёҳ дар куҷо аст? Ту маро намефаҳмӣ? Ана ба шумо. Ба ту гуфтам, ҷанговар домоди ман аст. Намешунавед магар? Модарҷон. Ай. Кани зуд ба ман бигӯ, Камоли Сиёҳ дар куҷо аст? Аз модарам як тараф ҳисед. Ай, ҷанговар, ба худо медонистам, ки меоӣ. Ай, писарам, ҷазои инҳоро бидеҳ, лату кӯбашон кун. Модарҷон, ин ду бадбахт шуморо тарсонданд. Ай, бисёр тарсидем, писарам. Шумо чӣ хел модари маро тарсондед, а? Як тои дигар барояш зан, писарам. Сахттар зан. Зан, писарам. Як тои дигар зан, писарам. Аҳ. Ин курес, ин ҷанговар аст. Домодам, домодам, медонистам, ки моро наҷот медиҳӣ. Чӣ гап аст? Чӣ хел домод? Модарҷон. Чӣ хел модар боз даст мебусаде? Фақат ману ҳиҷрӣ метавонем модар гӯем, ҷанговар не. Ай санам, ҳиҷрӣ, ҳиҷрӣ, ҳиҷрӣ гуфта мегардӣ. Магар моро ҳиҷрӣ наҷот дод? Ҷанговар наҷот дод. Дар куҷо аст ҳиҷрии ту? Домодам, илтимос, маро аз он муаззин халос кун. Маро беҳтарин, хушбахттарин хушдомани рӯи дунё мегардонӣ. Санамро дӯст майлаш, писарам? Майлаш, хушдоманҷон. Кане бубинем. Модарҷон, ин ҷоруб дар ин ҷо аз куҷо пайдо шуд? Намедонам, писарам. Охир ман ба ту нагуфта будам, ки дигар рӯбарӯям набаро. Нагуфтам. Мана ба ту. Ана, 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 ана. Эй, ис, духтарам, домодамро беақл мекунӣ. Ӯ дигар туро модарҷон гуфта наметавонад. Танҳо ман метавонам, ҳиҷрӣ гуфта метавонад, вале ҷанговар гуфта наметавонад. Наметавонад. Ис, домодамро беақл кардӣ. Модарҷон, маро муҳофизат кунед. Майлаш, писарам. Чӣ? Модарҷон гуфт? Дуруст шунидам? Модарҷон гуфт? Чанд бор туро огоҳ кунам ман? Чанд бор? Чанд бор туро модар? Не. Эй, домодам. Модарҷон, ту бозӣ. Домодам. Кани инҷо биё, инҷо биё, мекушам туро. Инҳо кӣ бошанд? Ба худо, кӣ буданашонро намедонаму, вале ба одамҳои хуб монандӣ надоранд. Ин ӯ аст, ӯ аст. Кӣ аст ӯ? Акай оне, ки ту ӯро латукӯб карда будӣ. Бародарашро зада бошам, инро ҳам мезанам, Ҷасур. Ҳар ду ин аблаҳро то маъюб шудан латукӯб кунед. Ту як тарафист. Туист, кори инро ман худам ҳал мекунам. Устод, як савол дорам, пурсам мумкин аст? Ҳозир вақти саволпурсӣ аст, Ҳиҷрӣ? Устод, ба вайфаи ҳамсоя ба интернет даромадан ҷоиз бошад? Чаро ба вайфаи ҳамсоя ба интернет медароӣ, Ҳиҷрӣ? Устод, вайфаяш код надорад. Код нагузоштааст? Мешавад ин хел бошад, ҳамаи шаҳр истифода кунад. Охир ҳамсоя ба вайфаи ҳамсоя муҳтоҷ нест магар, устод? Ҳа, Ҳиҷрӣ, аҳ, бинавис, Ҳиҷрӣ. Вайфаи ҳамсояро истифода бурдан ҷоиз аст, чунки дар дини мо исроф ҳаром аст. Мошаллоҳ, беҳтарин ҷавоб додед. Ту дар куҷо ин хел ҷангиданро омӯхтаӣ? Чӣ хел хуб ҷангидӣ? Карате машқ мекардам дар вақташ. Во, ба ман ҳам биомӯз, Камолро мезанам. Албатта меомӯзам. Ин духтар чӣ қадар хуб меҷангидааст. Ҳиҷрӣ, метавонӣ бихонӣ? Майлаш, устод. Домулло, мавлудро шумо намехонед? Не, ман намехонам. Ҳиҷрӣ хеле вақти зиёд шуд, ки шогирди ман аст. Бо ӯ як санҷиш гузаронам. Кани бихон, писарам, бихон. Тамом, устод. Бисмиллоҳи рраҳмони рраҳим. Охир Қодир, ин духтари ту домодамро чунон лату кӯб кард, ки агар медидӣ, дилат ба ӯ бисёр месӯхт. Санам, кори хуб накардаи, духтарам. Охир ӯ омада шуморо наҷот додааст, ӯро лату кӯб кардаед. Ҳо, хубаш кардам, ҳаққаш ҳамин буд. Домоди бечораи ман. Падарҷон, ман якчанд рӯз дар хонаи Ҳиҷрӣ мемонам. Ба фикрам, ҳамин қадар либосҳоям кофист. Кофист, духтарам, кофист. Ҳиҷрӣ омада туро мебарад? Бале, падар. Яъне ту ҳоло ҳам Ҳиҷрӣ бигӯй, дар ҳоле ки домоди ман ҷанговар аст. Раис, мо ба хонаи бобои Қодир расидем. Бобои Қодир ва оилаашро ба ин ҷо биёред. Фаҳмидам, раис. Биёед, рафтем. Ай, чӣ гап аст, Қодир? Ай, Санам, чӣ гап аст? Санам, чӣ гап аст? Инҷо хонаи падаратон аст. Акаи Ҷамол ба ту салом гуфт, бобои Қодир. Ҳало, Ҷамол? Чӣ шуд, тарсидӣ? Кани пеш даро. Сарде, рафтем. Пеш даро. Чӣ кор мекунӣ, а? Ай, Хонаамро нарасед. Ба куҷо мебаред, модар? Устод, бо иҷозаи шумо ман мехезам. Майлаш, Ҳиҷрӣ. Худованд сабри ҷамил ато кунад. Ҳиҷрӣ, раҳмат, бародарам, маро аз мушкилӣ баровардӣ. Ҳеҷ гап не, устод. Барои хӯроки дуюм истодан мехостам, аммо бояд Санамро бигирам. Не, не, аз ин пасашро худам ҳал мекунам. Шабатон ба хайр. Раҳмат, аз ту ҳам. Устод, ба ман эҳтиёҷ пайдо кардед, занг занед. Ба одами хуб монандӣ надоранд инҳо. Хавотир нашав, ҳал мекунам. Раҳмат. Майлаш, устод. Хайр, то боздид. Майли, ака. Хуш омадед. Майли. Ҳиҷрӣ ба мо ёрӣ бидеҳ. Пала Ҷамол гуфтани одам моро дуздидааст, ба куҷое мебарад? Ҳаётамон зери хатар аст. Раис, бобои Қодир ва оилаашро гирифта омада истодаем. Аз оилаам чӣ мехоҳед? Маро гирифтед, онҳоро сар диҳед. Бисёр гап назан, бобои Қодир. Раис хатое ки нисбати ӯ карда мешавад намебахшад. Ту ва оилаатро аз банд мебардорем. Ёрӣ диҳед! Хомӯш! Ҳозир туро мепаронам. Сар диҳед духтарамро. Сар диҳед. Роҳ кун гуфтам. Сар диҳ. Сабр нишин. Ҳозир ман туро мепаронам. Ҳоло ман ба шумо нишон медиҳам. Ҳеҷ гап нест, домулло. Ташаккури зиёд. Заҳмат накашед. Ҳеҷ гап нест. Марҳамат, бишинед. Меҳри соз ҳастӣ? Духтарҳо, аз ин пас амалиёт хатарнок аст. Шумо ба хона баргардед. Мурод, агар мо ҳозир бароем, ҳамаашро пай мебаранд. Камтари дигар шинем, баъдан мехезем. Не, ман бо ту меравам. Сафсата нагӯ, олам. Зайнаб рост мегӯяд. Шин. Бо диққат бошед. Содиқи Макгрегор пеш бидро. Хуш омадед, хуш омадед. Э, Муртазои станокам ҳамиҷай ку? Мавлуд тамом шуд, Мурод ҳоло ҳам наомад. Ё Худоё! Хайр аст, домулло. Бале, барои намози мавлудро хондан ҷои ором мекобам. Намози мавлуд? Он қадар намози муҳим нест. Яке хоҳиш пайдо шуд. Дар он ҳуҷра метавонед хонед, домулло. Ташаккур. Ту маро бозича фикр кардӣ, комиссар Мурод. Ҳоло бозичаатро мебинӣ. Ҳаётат месӯзад. Ҳуҷрае ки мекофтам ҳамин ҷо будааст. Э, Мурод, аммо флешкарта тез бигир, бибуро ки айхиникира мурдем. Шумо ки ҳастед? Охир моро ба куҷо мебаред? Аз мо чӣ мехоҳед? Сар деҳ маро, чӣ кор мекунӣ, а? Сар диҳед! Кани ба дарун? Сар диҳед! Дарои зудтар. Шин. Рафтем, рафтем. Муртазои станок қати амони запчаст ду душман якҷо шиданд. Маро дери бад баромад. Ин ду душмана ки якҷо муҳофиз монда боша. Ҳаракат намекунем, сардорам. Ҳаракат мекунем, тарафи қаври падарат ҳаракат мекунем. Саволи беақлона медиҳ. Мара гӯш кунед, бо диққат бошед. Дар дарун ду духтара бо яке напаронедшон. То ягон хатар нашид, худтона муҳофизат кунед, ягон тир напаронед. Фаҳмидӣ, Мирзоватан? Итоат, сардор. Ҳаракат. Охир флешка нест ку? Комиссар Мурод, фикр мекунам флешкаро наёфтӣ. Зиқ шудам, вале шояд ишқи зиндагиятро пайдо кардаӣ. Зайнаб ё Олам. Ду духтар дар гӯшаи марг ҳастанд. Фақат танҳо якта аз инҳо зинда мемонад. Интихоб аз ту аст. Зайнаб? Ба худо сабома вайрона ки мезанам дар фикр. Пеш даро. Зубай, Зайнаб ва Олам дар куҷоянд? Намедонам ҳамкор дар куҷоянд. Ту дар ин ҷо чӣ хеле ки бисёр истодӣ. Фикр кардам ки корҳо хуб нест. Бо бачаҳо ба дарун ҳуҷум кардем мо. Ғайриимкон аст. Чӣ гапа е бача? Ҳар ду духтарро дуздиданд. Аз аввал ҳамаашро медонистанд. Ҳамаашро медонистанд. Тамом ҳамкор, ором шав. Онҳоро наҷот медиҳем. Кадомашро халос мекунем ҳамкор? Танҳо яктоашро метавонем наҷот диҳем. Чиҳо мегӯӣ, Мурод, а? Ҳар дуяшонро наҷот медиҳем, Зубайд. Инҷо ду суроға аст. Ба якеаш ман меравам, ба дигараш ту. Як соат вақт дорем. Рафтем, рафтем. Як лаҳза, бародар. Кадомимон кадом духтарро наҷот медиҳад? Чӣ хел ки кадом духтарро наҷот медиҳад? Ман Зайнабро наҷот медиҳаму ту Оламро наҷот медиҳӣ. Бахшиш, як чиро нафаҳмидам. Зайнабро ман наҷот медиҳам гуфтӣ ту? Бале, Зайнабро ман наҷот медиҳам. Наҷот наде! Наҷот наде, бародар! Ман Зайнабро наҷот медиҳам. Чаро ту наҷот медодаӣ? Бас кун ҳамкор. Ту Зайнабро наҷот дода наметавонӣ. Ӯ дуртар аст, дар вақташ расида наметавонӣ. Ранги Супермен мерасам. Бисёр хуб наҷот медиҳам, бародар. Зайнабайма Оламай ту, фаҳмидӣ? Чаро ман Оламро ва ту Зайнабро наҷот медодаӣ? Ман Зайнабро наҷот медиҳаму ту Оламро наҷот медиҳӣ. Э Мурод, гӯш кун, ту чӣ хел домулло ҳастӣ, бародарам? Аз ин ҷелак ва салат шарм намекунӣ. Зани туро ман наҷот бидиҳам, а? Рафта зани туро ман наҷот бидиҳам, а? Ҳамин хел. Девона ҳастӣ ту? Охир ман домуллои сохта ҳастам. Олам зани сохта. Сохта мохта нагӯ, рафта занатро наҷот бидеҳ. Ман Зайнабро наҷот медиҳам. Сардорон вақт кам мондааст, баъдан баҳс кунед намешавад. Зайнабро ман наҷот медиҳам. Гап тамом. Ҳозир мегирем дар ҳамин ҷо мепаронам. Кани бинем домуллои сохта туро наҷот медиҳад ё ки зани сохтаашро? Албатта ки маро. Ҳоло мебинем. Вайроншавии ҳозима, зардаҷӯш, боднокии рӯдаҳо, харобгардии фаъолияти меъдаю рӯда, туршии аз меъёр зиёд, ин ҳама метавонад боиси афсурдаҳолии шумо гардад. Оксасид илоҷи дурусти рафъи ин аломатҳост. Роҳат гузаштани ҳар лаҳзаи ҳаёт аз интихоби оқилонаи мост. Оксасид интихоби дуруст барои рафъи ноҷӯриҳои меъдаву рӯда. Агар барои наҷоти олам равад, ба ӯ рӯзашро нишон медиҳам. Бо диққат бошед. Аз инҳо ҳар вақте ки хоҳам халос мешавам. Вале аввал бояд бинам, ки Мурод киро наҷот медиҳад. Ҷазои ин коратонро ба наздикӣ мебинед. Шавҳарам ба инҷо омада ҳамаатонро дастгир мекунад. Дастгир мекунад? Чӣ хел домулло одамҳоро дастгир мекардааст? Полис аст магар? Мурод, маро наҷот бидеҳ! Мурод! Беҳуда дод назан, хушрӯча. Шавҳарат барои наҷоти дигар духтар рафтааст. Шавҳари ман маро наҷот медиҳад, фаҳмидӣ? Мо якдигарро дӯст медорем. Чаро Зайнабро халос мекардааст? Инашро ман намедонам. Табъи ҳар одам ҳар хел аст. Ман мешудам дигар духтарро интихоб мекардам. Ту интихоб кардаан гир. Мурод маро халос мекунад. Ҳозир шавҳарам ба ғазаби зиёде ба ин ҷо омада истодааст. Он вақт мебинем, кани ҳамин хел гап зада метонед? Зайнабро ман наҷот медиҳам. Мефаҳмӣ, ман наҷот медиҳам. Ту не, ман наҷот медиҳам. Ту не, ман! Ҳамкор, гӯш кун, гапро зиёд кардӣ. Ман Зайнабро наҷот медиҳам. Оҳ, шағол, медонистам, ки ту Зайнабро бо чашми бад нигоҳ мекунӣ. Аммо Мурод, нагуфта намонад, ки ман он чашмакотро кандам мегирам, бародар. Сардорам, ором шавед. Зайнаб ай манам, Мурод. Ҳамкор, ту намефаҳмӣ, ҳа? Ҳа? Ту Зайнабро наҷот дода наметавонӣ. Ту беҳунар ҳастӣ, инро қабул кун. Ба гуфти ту ман зур нестам. Э, куҷои ту зур аст? Сар бите ба сар де, сар де, ман ҳозир чунон кур мекунам, ки ба худ меоӣ. Поямро сар де. Кани Мурод, зуд биё. Маро интизори зиёд кардӣ. Поямро сар де. Чикор мекунӣ ту, абла? Сар де поямро. Ҳозир шавҳарам ба ин ҷо омада шуморо латту кӯб мекунад. Ҳоло ҳам ҳеҷ кас наомадааст, зебояк. Шояд шавҳарат барои наҷот додани духтари дигар рафтааст, а? Не, охир, не! Сарде маро, Раҳим, сарде маро. Шумо чӣ кор карда истодаед? Магар ин кор ба шумо мезебад? Ҳозир мекушам туро, аблаҳи нобакор. Сарде маро, Раҳим, сарде. Ё ки барои наҷот додани олам рафта бошад. Дар ҷое ки ман бошам, он шайтонро набояд наҷот диҳад. Месӯзонам туро. Ё ки Мурод барои наҷоти Зайнаб рафтааст, чӣ? Не, нарафтааст. Маро сар бите, ман буфаҳмонам ай модарам, ки ман чӣ хел одамам. Сардорам, шумо чӣ кор карда истодаед? Шумо инҷо баҳс карда истодаед. Вақт ба поён расид. Духтарҳоро мекушанд. Кани зуд меравем. Рост мегӯӣ, бародар. Рафтан дар кор. Фаҳмом. Ҳозир ман барои наҷоти Зайнаб меравам. Боз аз паси ман таъқиб накунӣ. Агар танҳо Зайнабро наҷот диҳем, олам мемурад. Э, ба ман чӣ? Ба ман чӣ, бародар? Ман рафта Зайнабро наҷот медиҳам. Боқимондааш дар дасти туст. Рафте. Зубайд, акнун ман чӣ кор мекунам? Агар оламро наҷот диҳам, Зайнаб маро мекушад. Зайнабро наҷот диҳам, олам мағзи сарамро мехӯрад. Хайр, хубтараш ман оламро наҷот медиҳам. Алло, устод? Ҳиҷрӣ, вақт надорам, баъд гап мезанем. Устод, Пала Ҷамол Санам ва оилаашро дуздидааст. Онҳоро дар анборе нигаҳ медоранд. Дуздидааст? Бале, устод. Ман дар наздикии он маконам. Пеш аз ҳаракат кардан ба шумо занг задан хостам. Худаш чӣ гап аст, бародарам, ҳеҷ нафаҳмидам. Имшаб ҳамаро дуздидаанд. Боз киро дуздиданд, устод? Зайнабу оламро ҳам дуздиданд, Ҳиҷрӣ. Ман назди шумо меоям. Ту куҷо меоӣ, Ҳиҷрӣ? Беҳтар аст Санам ва оилаашро наҷот деҳ. Рост мегӯяд, устод. Охир ту чаро ба ман занг задӣ, Ҳиҷрӣ? Зуд дӯстдоштаатро наҷот деҳ. Устод, ман рафта Санам ва оилаашро наҷот медиҳаму? Бале, Ҳиҷрӣ. Қабурғаи одамро шикани ҷоиз аст? Чӣ? Устод, бисёр асабиям. Ғазабӣ ҳастам, хато кардан намехоҳам. Одам барои дӯстдоштаашро наҷот додан устухони одамро шикана ҷоиз аст? Вобаста ба устухон аст, Ҳиҷрӣ. Метавонӣ дасту пои онҳоро бишканӣ, вале ба сарашон назан, боз дарди сари худат мешаванд. Тамом устод, худо аз шумо розӣ бошад. Аз ҳамаамон ҳиҷрӣ. Зуд рав, онҳоро наҷот бидеҳ. Раҳмат устод, ба шумо ҳам барори кор, худо нигаҳбонатон. Қабурғаи ҳамаи шуморо мешиканам. Худоё, ба ман қувват бидеҳ. Тоқат кунед, халос мешавем. Фикр кардӣ ки он муши задаи туро ман фаромӯш кардам, бобои Қодир? Ту чиё гуфта истодаӣ? Кадом мушт? Ҳафтаи гузашта ба ту гуфта будам ки ту ба тиҷорати таваққуфгоҳ надораӣ. Ту даромада ӯро аз ман гирифтӣ. Ҳеҷ кас тиҷоратамро аз ман гирифта наметавонад. Модар, об гармтар шуда истодааст. Ай Қодир, ай Қодир, аз барои худо коре кун. Ин марди бад моро мисли мурғ дар ин об меҷӯшонад. Шуд охир, шуд. Чизе ки хоҳӣ медиҳам, фақат оилаамро раҳо кун. Вақти савдо гузашт, кор аз кор гузашт, дигар масъалаи пул нест. Ту номамро доғдор кардӣ, аз ин роҳ бозгашт нест. Ту ва оилаат мемуред. Чӣ мегӯӣ ту? Ҳамаи сарватамро ба ту додам. Раҳо кун оиламро, раҳо кун гуфтам. Оби гармро сар деҳ. Бешараф! Дар куҷо ҳастӣ ҳиҷрӣ? Зуд биё, моро наҷот бидеҳ. Ҳиҷрӣ? Муаззин магар маро наҷот медодааст? Агар касе ҳам наҷот диҳад, ӯ ҷанговар аст. Аз куҷо меояд охир? Ай! Рафта бо муаззин номзад шудӣ. Ҷанговар қаҳр кард, бо ҷоруб ӯро латукӯб кардӣ. Ҳозир чаро омада моро наҷот медодааст? Модар, парво накун, ман махфӣ ба ҳиҷри смс навиштам. Ӯ омада моро наҷот медиҳад, ту натарс. Ай Қодир, ай Қодир, духтарат ҳоло ҳам ҳиҷрӣ мегӯяд. Шароф! Падар, падар, ман мурдан намехоҳам. Духтарам. Падар. Ай ҷанговар, домодам, ёрӣ бидеҳ. Ҳиҷрӣ! Ай писарам, садои маро шунав, омада маро наҷот деҳ. Ай! Модар, падар! Ёрӣ диҳед! Духтарам! Ёрӣ диҳед! Худоё, ба ту аҳд мекунам ки агар ҳозир ҷанговар омада моро наҷот диҳад, духтарамро ба он муаззин не, ба ҷанговар медиҳам. Худо! Ё Худоё, агар ҷанговар моро наҷот диҳад, ман ҳам духтарамро ба ҷанговар медиҳам. Беҳуда талош накунед, ҳеҷ кас шуморо наҷот намедиҳад. Ай Худоё! Бисёр гарм аст. Ай, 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 ай! Бешарафҳо! Ай! Ай! Ҷанговар! Ай домодам! Ин ки аст? Зуд ӯро дастгир кунед. Ай, медонистам ки моро наҷот медиҳӣ, писарам. Зан! Ҳамаи онҳоро хуб зан, писарам. Зан онҳоро. Зан, ҷонам. Бубин ки бо модарҷонат чӣ кор карданд. Зан, писарам. Зан, писарам. Ай! Зан, писарам. Хубтар зан. Сарашонро шикан, писарам. Модарҷон, дар сараш задан ҷоиз нест. Ай, писарам, магар ту корҳои кардаи онҳоро надидӣ? Албатта ки дидам. Агар хоҳӣ дасташро шиканам. Шуд, писарам, дасташро шикан. Шикан. Илтимос, дастамро нашикан. Ҳар чӣ хоҳӣ медиҳам. Дастамро нашикан. Ту чӣ хел ҷуръат кардӣ ба наздикони ман зарар расонӣ? Одами паст. Ана михел. Ана михел. Ана михел. Ана. Ай, ай домодам, домодам, ба худо агар ту намеомадӣ, онҳо моро дар об ҷӯшонда мепухтанд. Домодам, ҳаёти моро наҷот додӣ. Моро наҷот деҳ. Фишор. Ай, ай, ё Худоҷон. Модар! Ҷонам. Падар, шумо чӣ гуфта истодаед, а? Домоди шумо ҳиҷрӣ аст, ҷанговар не. Ба худ бедохир? Бигир, дастамро бигир. Чӣ хел ҳиҷрӣ? Кадом ҳиҷрӣ? Ман духтарамро ба ҷанговар медиҳам. Домодам. Ай, саломат бош. Ҷони ман. Падар, ба модарам ягон гап намегӯӣ охир? Охир чӣ гӯям, духтарам? Домоди шербачаи ман. Падар, хайр, майлаш модарам ӯро дар оғӯш гирифт. Ту чаро ҷанговарро дар оғӯш мегирӣ, а? Мебахшӣ, духтарам, ҳам модарат, ҳам ман ба Худо қавл додем, аҳд кардем, ки агар ҷанговар моро наҷот диҳад, духтарам ӯро ба ҷанговар медиҳем. Аз ин қавл бозгаштан мумкин нест, духтарам. Падар, ман бо ҳиҷрӣ хонадор мешавам, бо ҷанговар не. Мурам, дигар туро ба ӯ намедиҳам. Акнун бисёр дер шудааст. Кани як салом деҳ ба шавҳари оянда. Кани ҷонам. Шавҳари ояндаам? Ҳозир ба ту шавҳари ояндаамро нишон медиҳам. Чӣ кор мекунӣ? Ай, чӣ кор мекунӣ? Чаро ба ту гӯям? Инҷо биё. Чаро ба ту гӯям? Ман номзади ҳиҷрӣ ҳастам. Рав аз инҷо. Рав аз Ай, нагӯед. Оҳ, оҳ, сарам. Духтари бевиҷдоне. Уф. Эй санаме, дасташ бисёр вазнин будааст. Зуд ин либосҳоро кашида ба дарун даромаданам лозим, вагарна санами бевиҷдон боз маро сарзаниш мекунад. Куҷо гум шудӣ ту ҳиҷрӣ? Куҷо ғайб задӣ ту ҳиҷрӣ? Ба ман гӯш кун, санам. Як бори дигар ҷанговарро бо ҷоруб занӣ, ба Худо рафторамро бо ту дигар мекунам. А, ин чӣ кор аст? Охир ӯ домоди ман аст, домодам аст. Рост мегӯӣ, занакҷон. Ӯ моро наҷот дод охир. Аҳ, ҳиҷрия, вой бар ту. Омада маро наҷот надодӣ. Ақаллан ба полис хабар медодӣ, тарсончак. Вай, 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 вай. Ҳоло ҳам ҳиҷрӣ мегӯяд. Духтари беақли ман. Наҷотдиҳандаатон омад. Санам, тоқат кун. Дар куҷоан одамҳои паста? Модарҷон, падарҷон, шумо хуб ҳастед? Ин боз аз куҷо баромад? Барои наҷот додани шумо омадам, модарҷон. О, мошаллоҳ, мошаллоҳ, писарам. Аммо дер кардӣ. Ҷанговар моро наҷот дод. Ту метавонӣ ба хонаат равӣ, писарам. Мегӯед ба хонаам равам? Хайр, биё санам, рафтем. Не, писарам, не. Ӯ бо ту намеравад, чунки мо санамро бо ту не, бо ҷанговар хонадор карданӣ ҳастем. Санамро бо ҷанговар хонадор мекунед? Шӯхӣ карда истодаед, модарҷон? Ин хел мешавад магар? Ба ман модарҷон, модарҷон гуфта инҷо наист охир. Маро танҳо ҷанговар метавонад модарҷон гӯяд. Номзадият он барҳам хӯрд, писарам. Барҳам хӯрд? Падарҷон? Маъзарат мехоҳем, ҳиҷрӣ. Мо қавл додем, ки касе моро наҷот диҳад, духтарамонро ба ӯ медиҳем. Санам, модарҷон ва падарҷонам чиҳо мегӯянд? Чаро ин хел мегӯянд онҳо? Ҳиҷре, ман ба ту смс равон кардам. Омада моро наҷот бидеҳ. Ту чӣ кор кардӣ? Наомадӣ. Моро боз ҷанговар наҷот дод, боз ҷанговар, боз ҷанговар. Хуб, аммо шуморо ҷанговар наҷот дода бошад, ман чӣ гуноҳ дорам ки? Як лаҳза, модарҷон, иҷозат медиҳӣ? Майлаш, духтарам. Вақте ин гапҳоро мегӯӣ, ҳеҷ шарм намекунӣ магар? Номзадӣ туро омада дигар кас наҷот медиҳад. Чӣ хел роҳат буда метавонӣ? Ман дигар тоқат намекунам. Эй санам, чӣ кор мекунӣ? Халос шудем ба Худо. Аз ҳиҷрӣ халос шудем. Дар ҳақиқат ҳамаш тамом шуд. Акнун дигар монеъ нест ки бо ҷанговар духтарамро хонадор кунам. Меравем, Қодир. Биё, Санам. Рафтем. Биё, духтарам. Биё. Рафтем. Меравем. Меравем. Мунтазири ӯ ҳастам охир. Аниқ ӯ барои наҷот додани он духтар рафт. Инро чӣ хел ба ман раво дидӣ, Мурод? Ҳоло ҷавоби инро аз ту мепурсам. Тоқат ки, Зайнаб, ман омадам. Наҷотдиҳандаат наомад ку, аниқ пеши вай духтар рафт. Хай, чӣ кор кунем, тақдират ҳамин будааст. Ту ба комиссар маъқул набудаӣ. Духтари дигарро дар куҷо нигаҳ медорӣ? Домулло, роҳатро гум кардӣ. Инҷо чӣ мекобӣ? Намоз хонданӣ будам, масҷидро мекобам. Масҷид? Инҷо масҷид нест охир. Маъшуқат наомад, яъне барои наҷоти дигар духтар рафтааст. Не, шавҳари ман барои наҷот додани Зайнаб намеравад. Агар ин тавр шавад, мурданам беҳтар аст. Парво накун, бе ин ҳам мемурӣ. Медонистам ки барои наҷоти ман меоӣ. Олам, хуб ҳастӣ? Хубам, Мурод, хубам. Медонистам ки маро интихоб мекунӣ. Агар барои наҷоти ман намеомадӣ, аз ғами зиёд мемурдам, ба Худо. Шуд, ором шав, ҳамаш гузашт. Агар барои наҷоти Зайнаб мерафтӣ, мемурдам. Медонистам ки маро интихоб мекунӣ, Мурод. Ҳамин қадар хушҳолам ки Зайнаб, ту ҳам наҷот ёфтаӣ ку? Зайнаб? Наҷот ёфтӣ? Ӯро Зубайд наҷот додааст, ҳамин хел не? Зубайд? Ҳа, албатта ки Зубайд. Ӯ наҷоташ додааст. Шуд олам, тамом. Хатар паси сар шуд. Бисёр тарсидам, Мурод. Бисёр тарсидам. Танҳо мондам, тарсидам. Ёқи падарро ку биёрен? Бадбахт бо ту Зайнаба медизди, а? Пешта нигоҳ кун. Дигар Зайнаба надуз. Агар мемурдам чӣ? Беақл. Чаро барои наҷоти ман наомадӣ? Зайнабҷон, ту асли корро намедонӣ. Зайнабҷон, ай, девнаӣ? Боз либоси домулогӣ пӯшидаӣ. Шарм кун. Охир ман домуло нестам, комиссар ҳастам. Модоме ки комиссар ҳастӣ, чаро ба наҷоти ман наомадӣ? Ба назди ин? Чаро ӯро рафта наҷот додӣ? Ӯ нав ба маҳалламон омадааст, вале мо хеле вақт аст ки шинос ҳастем охир. Дар ҳаётам ин хел рафтори бад надида будам. Мезебад ба ту? Зайнаб, ман туро ҳам наҷот доданӣ будам, вале Зубайд хост ки гӯш кунед, шумо чӣ қадр додувой доред? Ман ягон гапи шуморо аз саҳар то ҳозира нафаҳмидам ки шумо чӣ мегӯед. Ҳама соқи саломата, ягон кас ягон кор нашида, худоро шукр бигӯед. Мурод Оламбибиро наҷот дод. Ман кӯшиш кардам ки Зайнабҷонро наҷот бидиҳам. Хулоси гап, ҳама соқу саломат ҳастем, худоро шукр, ягон проблема нест. Бале, ҳамин хел ба худо. Мо ҳам хушҳолем, ҳамеша ҳамин хел мешавем, ҷаноби Зубайд. Рости Оламбибиро гуфтем ман наҷот медиҳам, интихоби хуб кардем, Мурод. Ва ногуфта намонад ки шумо бо ҳамдигар бисёр зебанда ҳастед, бародар. Ту чӣ сафсата мегӯӣ, ҳа? Охир ин вазифаи ман аст. Охир ман ҳам Зайнабро наҷот доданӣ хостаму, вале дар қисматам набудааст. Ҳеҷ гап не, Зубайд. Бори оянда наҷот медиҳӣ, ман ба ту бовар дорам. Охир Зайнаб, барои наҷот додани та Ҳусейн Болда тезтар давидам, лекин душманот фиреб кардан ман дигар тараф давидам. Медонам, яъне худам медонам ки ту чӣ қадар қадри маро медонӣ. Лозим нест ки ҳамашро нақл кунӣ. Ман як чиро нафаҳмидам. Ту аз он одамҳо чӣ хел халос шудӣ? Яъне дар болои сарам ду нафар мунтазир буд. Онҳоро хобашон бурд. Ман гурехта ба инҷо омадам. Хобашон бурд? Бале. Хуб, лекин ту аз куҷо фаҳмидӣ ки олам дар инҷо аст? Байни ҳам гап заданд, шунидам охир. Ту чиро фаҳмидан мехоҳӣ ки дар ин вақти шаб пурсида истодаи маро? Э лаънатӣ, ту худат ки ки Зайнаби мара пурсу пос дорӣ, намебинӣ ки ҳамин Зайнабҷони мазиқая? Хайр, одамҳоро дастгир карда тавонистӣ, Зубайд? Не, ба анбор гурӯҳро равон кардам, онҳо гурехтанд. Сардори амният мехоҳад бо шумо гап занад. Рафтем. Туро инҷо мунтазир мешавам, ҷонам. Ту киро ҷонам гуфтӣ? Муродро гуфтам. Ягон мушкиле аст? Бале, ту Муродро ҷонам гуфта наметавонӣ. Чаро? Рашк кардӣ, ҷонам? Ту аз вақте ки ман зани домулло шудам ин хел шудӣ. Чаро рашк мекардам? Мурод туро нигоҳ мекунад магар? Туро мефаҳмам, ҷонам. Яъне Мурод маро наҷот дод, инро қабул карда натавонистӣ, ин хел мекунӣ. Хай, чӣ кор кунам? Маро интихоб кард. Туро интихоб накард. Шуд, гӯш кун, Зайнаб. Мефаҳмам ки вазъиятро қабул карда наметавонӣ, вале Мурод аз ман хушаш меояд. Барои ҳамин аз ту хоҳиш мекунам, аз Мурод дур бош. Ту чӣ гуфтӣ? Аз Мурод мегӯям, дур бош, чунки аз ман хушаш меояд. Олам, ту бемор ҳастӣ? Хаёл дида истодаӣ? Мурод аз ту хушаш намеояд. Муродро аз ман хушаш меояд. Зайнаб, ту хаёл дида истодаӣ, чунки Мурод аз ман хушаш меояд. Аз ман хушаш меояд. Тамом. Ин хел бошад, чаро маро наҷот дод? Агар гӯям ки аз ман хушаш меояд, яъне аз ман хушаш меояд. Ҳоло мебинем. Духтаро, рафтем. Мо шуморо ба хонаотон барем. Олам? Мебинем. Мебинем. Оҳ, Санамо, инро чӣ хел ба ман раво дидӣ? Ҳа? Аҳа, Ҳиҷрӣ? Ҳиҷрӣ? Чӣ гап аст? Чӣ шудааст ба ту? Ҳеҷ. Напурс, акаи Шавкат. Охир ӯ пурсид ку чӣ шудааст. А бача, пурсидем, ҷавоб бите охи. Санам номзадиамонро барҳам дод. Чӣ гуфтӣ, сай? Барои чӣ аз кас кардӣ, сай? И чи ай? Дар дасту чи ай қаса қапидӣ? Ана ангуштарин. А, ё бояд ҳамдигарро мегирифтанд, бахтшон омад накард. А бачаи чилики Санами қағафс будай? Биё, бародарам, инҷо бишин. Бишин. Бишин, бишин. Ҳиҷрӣ, ман ангуштарин та бигир. Хош. Ҳамера харида будиш? Ҳо, ака. И пал ранги фиён будай. Ба и чӣ хеле ши? Охир пала Ҷамол гуфтани одам Санам ва оилашро дуздид. Ҷанговар бошад онҳоро наҷот дод. Корҳо тамом шуд. Ин ба номзадитон чӣ алоқа дорад? Охир ака, Санам мегӯяд, ки чаро доимо ҷанговар омада маро наҷот медиҳаду ту наҷот намедиҳӣ. Ба сӯям доду вой карда гуфт, ки номзадӣ тамом, чала магардон дод. И қаб бемаъне будай. Ба ҳамаи кор ҳаминай? Танҳо ин мебуд, ба хайр буд. Падару модари Санам ба ман хиёнат карданд. Гуфтанд, ки аз ин пас домоди мо ту нестӣ, балки ҷанговар аст. Яке дар таги ҳамин ниқоби ҷанговар қадами қурбон боша, баъд духтарта мебура метиш. И одамо беақл шидан, ба худо. Ҳозир дар таи под Лекси 570 набоша ку, духтарша наметата, мегарди, ба худо, и чӣ замона? Бале. Тоба, тоба. Охир онҳо хоҳиши ҳиҷриро қабул карда надоштанд. Маълум буда ка. Ин беқувват аст. Вале айб аст охир. Ин одам қаҳрамон нест гуфта, номзадиро барҳам дод, аз ин хел кор мешавад. Муҳим ба қуввати одам нест, имон бояд ба қувват боша, Самир. Ҷавони хуб, ман масъаларо аз решааш маълум кардан мехоҳам. Бе ин ҳам масъаларо решакан карда болои замин парфтагианд. Ягон роҳи ҳал дошта бошӣ, бугӯ. Дорам. Чия? Роҳи ҳал ин аст. Роҳи ҳал нест, роҳи ҳал надорад. Пу, худо ҷунамаргат кунад, Самир. Одами беақл. Дамта бигӣ? Роҳи ҳалла меёбум. Ёфтам. Аз русӣ? Аз русӣ ёфтам. Як фикри супер дорам. Чӣ ёфтӣ ту? Ту ҷанговарро лату кӯб кунӣ, домод кӣ мешавад? Ҷанговар. Савола такрор менам. Ту ҷанговарро лату кӯб кунӣ, домод кӣ мешавад? Ҷанговар мешавад. Э, хоҳар ё чат бумра, дамта бигӣ, ман ира пурсидестам, беақл. Ҷура, охир ин ҷанговарро чӣ хел мезанад? Бале, акаи Шавкат, ман ҷанговарро чӣ хел мезанам? Ҷанговар ман мешавам, ту мара задан мегирӣ. Ба фикрам нақшаро фаҳмидӣ, гӯшотон ҷумида. Дар пеши авлоду аҷдоди Санам ман ҷанговар мешавам, ҳиҷрӣ меоя, мара дар замин меғавҷа, меғавҷа, чунон мезана. Ана ба ман мегрезум, ту шеф мешӣ. Қаҳрамони мо ҳиҷрӣ, Санам бошад, аз они ҳиҷрӣ мешавад. Хаба кор ки ҳал шуд, долаи моро фуромӯш намекунӣ. Бисёр хуб, вале ман як чизро нафаҳмидам. Чаро нафаҳмидӣ, ҳайвон? Ку бугӯ, гӯш кунам. Ҷураҷон, ҳамаи шатаро ту мехӯрӣ, ҳама хел не? Иш ба гардани ман, фикр накун. Окей. Ҳамин либосҳои ҷанговарро ёфтан дар кора. Чаро ба ман нигоҳ мекунед? Ман надорам. Ҳиҷрӣ, нақшамон оддиай. Ман ҳоли байни ҳавлӣ мерам, баъд ту меои ау тараф, тарафи ман воима мекунӣ, маро таҳдид мекунӣ, фаҳмидӣ? Вақте ки авлодаи арӯсут болои ҳавлӣ баромада, баъд ту ҷура ба мара дар замин меафтонию шапидан мегирӣ, фаҳмидӣ? Задан гир, натарс, ман намезанам та. Ҳамин дар аъзои баданум назан, дига дар любой ҷом задан гир, фаҳмидӣ? Ҳамаш ҳамин қадар? Ҳова, ягон ҷои қинӣ надора. Ҳалай. Э, тамом, акаи Шавкат, ин хел бошад осон. Ҳиҷрӣ, ҳамин гурдаи чапу ман пираса кадаге, дамҷа назанӣ, бо эҳтиёт куда. Биё ачо худ кун, ҷура. Ғолибият муборак шавад. Арӯсут насибут кунад. Акаи Шавкат. Бифармо. Агар ҳамин кор шавад, биҳиш меравӣ. Қурбонат шавам, морам барои ҳамин савоб гирем гуфта. Самир. Чашмота калон кушо, нигоҳ ку, ҷанговар наёя бо. Шавкат, бо либосҳоят кушти бобота. Вазифаи ту чи аст? Шухер, охир ман шуморо тамошо мекунам, ягон кори хатое шавад, хабар медиҳам, ҳама якҷоя мегурезем. Тамом. Ғолибиятамон муборак шавад, дармони Худо. Ҳамамон якҷоя ғолиб мешавем. Иншоллоҳ. Ниҳоят аз он муаззин халос шудам. Ҷанговар домоди ман аст, ҷанговар домоди ман аст. Аҳ аҳ, ё Худо, ҷанговар домоди ман шуд. Аҳ аҳ, домоди ман аст, домодам ҷанговар домоди ман шуд. Шуд, Чаман, тамом, бас будагист. Ҷанговар домоди ман мешавад, ҷанговар домоди ман мешавад. Модар, ман бо ҷанговар панговар хонадор намешавам. Беҳуда хушҳолӣ накун. Бе ин ҳам бо одаме, ки полис аз пасаш аст, хонадор шуда мумкин нест. Ҳатто ту монеъ шуда наметавонӣ, ки ҷанговар домоди ман шавад. Домоди ман, ҷанговар домоди ман шуд. Ҷанговар домоди ман аст. Модар, чанд бор ба ту гуфтам ва боз мегӯям, ки ман бо ҷанговар хонадор намешавам. Ман бо ҳиҷрӣ хонадор мешавам. Бас кун ҳиҷригӯиро. Охир ангуштаринашро доди, номзадиро рад кардӣ, кор тамом шуд. Ҷанговар, садои чӣ бошад? Чаро дӯстдоштаи дигар касро бо чашми бад нигоҳ мекунӣ? Ҳиҷрӣ? Ин садои муаззин нест? Ба фикрам ӯст. Ба Худо ки ӯст. Рафтем бинем. Кори кардаатро бин. Ин магар ба ту мезебад? Мо боз туро мардак фикр мекардем. Ҷанговар домодам? Ҳиҷрӣ? Маро гӯш кун, ҷанговар. Чӣ мегӯй? Аз дӯстдоштаи ман дур мешавӣ. Он духтар арӯси ман аст. Дигар туро дар назди ӯ набинам, вагарна аҳволи ту бад мешавад. Инам хеле ҳиҷрӣ гап зад. Ай, ин муаззин девонаи тайёр шудааст ку. Намефаҳмам, ба худаш боварӣ дорад аз барои Худо. Ҷанговар, писарам, ба ту дурӯғ мегӯяд. Бо Санам номзад нестанд. Ӯро зан, писарам, зан. Сафсата нагӯ, Чаман. Чаро ӯро занад? Ҳиҷрӣ, писарам, кани ту ба хонаат бирав. Аз ӯ шата хӯрданат лозим нест. Парво накунед, падарҷон. Ҳозир ҷазои ҷанговарро дода зуд меоям. Шумо чой дам кунед, чойнӯшӣ меоям. Гӯш кун, ҷанговар, охирон бор мегӯям, дигар туро дар ин ҷо набинам. Аз дӯстдоштаам дур мешавӣ, вагарна туро бисёр сахт мезанам. Туро дӯст намедорам. Дигар дӯстдоштаи ту нестам. Ҷони ширин, ин қадар ҷанга макун. Аз барои ҷанговар шуда дилтанга макун. Ман ҳозир ӯро лату кӯб карда дубора дили туро ба даст меорам. Аҳа, ҷанговарро лату кӯб мекардааст. Ай ай, ҷанговар, писарам, ӯ чиҳо мегӯяд? А бизан ӯро, зан. Ҳаракати Шавкатро бубинӣ, ё Худоё, тоба. Ака Шавкат, чӣ хеле приём омад? А бача, мо ҳам дар вақташ машқ кардагем. Зури бади, ака. Гуфтум ку, ғайри аъзои баданам дар куҷое мефора, задан бигӣ. Фаҳмидӣ? Ҷанговар, ҳиҷриро назан, илтимос. Танҳоро каме битарсону халос. Духтарам, ту чаро кордор мешавӣ? Бигзор каме не, хуб занад ӯро. Ҷанговар, зан, писарам, зан ӯро. Ҷанговар, ист, ҳиҷриро назан. Сахти бад задам, ака Шавкат. Е, бача, уста бизан, нофун дар кард. Тамом, дигар намезанам. Аз ин пас бо ақл шав, ҷанговар. Ба ту чӣ гуфтам, ҷанговар? Аз ин ҷо дур мешавӣ. Дигар туро дар назди дӯстдоштам набинам. Фаҳмидӣ? Кани ин ҷо биё, биё. Боварам намеояд. Ҳиҷри ҷанговарро зада истодааст магар? Не, ҷонам, ин ғайриимкон аст. Чӣ хел муаззин ҷанговарро мезадааст? Ҳеҷ ин хел шуда наметавонад. Аҷоиб! Ҳиҷри, боз бизан ҷанговарро, бизан, боз ҳам бизан. Чӣ қадар маро дӯст доштанатро нишон бидеҳ. Парво накун, ҷони ширин, инаш барои ту. Одами пас. Ай, тоқат кун, тоқат кун, писарам. Ҳозир меоям, меоям. Ҳиҷри, ту бародарӣ, ҳамо ки омаданд, я мушти дигар дар он бизан, фаҳмидӣ? Майлаш. Тамом, ака Шавкат. Ку меомаданд? Барои ки ман давлини пас шед. Не, ҳоло наомаданд. Ҳама ки омаданд, қурсоқ ман бақапу дар таи фукум якта бизан. Тамом. Ана ин хелисто? Не, дар ин тараф назан, ки дандонам пломба дорад, нашикана. Ай тараф зан. Тамом. Исто, ака. Ранги кинои ҳиндӣ бизан, бишака нараса. Ай! Э, бача, ҳиҷри сахт задиста. Аз дӯстдоштаам дур мешавӣ. Чанд бор ба ту гӯям, а? Ҳиҷри Шавкатшоҳро аз русӣ зада истодааст. Ӯ одами паст, нобакор, аблаҳ, одами паст, ҳайвон. Одам нести ту. Э, ҳиҷри, э, бача, оста бизан, ман Шавкату мохи накушим, э. Хуб аст, ака Шавкат. Э, да гурдам зади, ай. Омадам, домодам. Ака Шавкат, ака Шавкат. Ай. Намур, ака Шавкат. Ай, ту киро мезани, а? Киро? А? Домоди ман, ай. Ай, домодам, хез. Туро сахт зад, а, писарам? Ай, хез, ай, писарам. Биё, домодам, биё. Ай, ҷони ман, ай, домодам. Ту ҳайвонӣ, сахти бад задӣ. Ай, дида истодаи Қодир, чӣ хел домодам онро задааст, ваҳшӣ. Ҳалолат бод, ҳиҷрӣ. Раҳмат, падарҷон, ташаккур. Яъне дар ту қувваи имон он қадар бисёр будааст, ки ҷанговарро мезадаи. Ҳалолат бод, писарам. Майдача. Ай, Қодир, намешунавӣ магар? Домодам онро задааст, домодам онро. Ба худо, занакҷон, боз наранҷад ҷанговар. Чӣ хел шатта хӯрд, ё худоё! Акнун ин хел шуд, Қодир? Бале, ҳамааш дар назди чашмонам шуд охир. Ҷанговарро задӣ, ҳиҷрӣ. Аз ин пас маро ту худат наҷот медиҳӣ. Э, не, не, намешавад, не. Ман танҳо як домод дорам. Маро танҳо домоди худам наҷот медиҳад. Ӯ домодҷонам. Э?